Салому алейкум, мардуми ғариб, акро харо. Намо ба фирмаи ҳоҷиякам ҳоҷи маъруф омадем, мақсад граница рӯзи 22 омада будем, ина 23 буромадем. Мақсад валлоҳу алам дар граница тайги 300-400 мошин хова жда дорам. Мақсад визов шид, ҷанг шид, эълон шид, чӣ шид, мақсад ҳама русскиё ҳамуҷан ҳама жда дорам пешаймо иштирокӣ бидан. Мақсад ҳазор раҳмат ба акаи Маъруфҷон. Мақсад тошто мо рафтем, азоб накашидем, ждат накардем. Мақсад уҷа бидан бародарое ки масалан пасреник тоҷико ҳамашон ҳамҷа жда кардем, пешаймо рафта будан, иштирокӣ бидан. Мо рафтем, ждат накардем. Масалан акаи Маъруф сивияс карди, мақсад буромадем сразу ина мақсад муддати чанд соат бугем, 24 соат ҳам нашида мо ина бо буромадем. Алҳамдулиллоҳ бо рафтасем, иншааллоҳ соҳ саломат бирасем, бо видео мекунем. Мақсад комфортни мошин, мақсад ҳама мошинош беҳтарин. бо чему хулосига мақсад ҳазор раҳмат акаи ҳоҷи Маъруф, ҳазорон раҳмат. Мақсад салому алейкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат, ба инами рақамҳо занг бизанед. ҳатман шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соҳ саломат бурда меорад ширкати TJK Trans.